салом бинандагони азиз, дар барномаи ахбори озодӣ хабарҳои тоҷикистону ҷаҳонро тақдими шумо мекунем. имрӯз 17 феврал ва ман Шаҳлои Гулхоҷа дар хидмати шумо ҳастам. нахуст номгӯи мавзӯъҳои рӯз. пешрафти тоҷикистону қирғизистон дар ташхису аломатгузории минтақаҳои баҳси марзӣ байни ду кишвар. оҷонсии мубориза бо фасоди тоҷикистон мегӯяд раиси ноияи рашт дар қазияи ришваситонии раҳбари дастгоҳи ноия ҳамчун шоҳид бозпурсӣ шудааст. ва ёди аз Аловиддин Абдуллоев, ҳунарманди шинохтае ки бо рафтанаш дӯстдорони ҳаҷвро ба суг нишонд. хонаи охираташон буд. хеле афсӯс ки аз байни мо зуд рафт. вазири корҳои хориҷии тоҷикистон мегӯяд сиёсати кишвараш дар баробари ҳукумати Толибон тағйир накардааст. Сироҷиддин Муҳриддин 17 феврал дар ҳузури хабарнигорон гуфт, сарфи назар аз сиёсати онҳо нисбати Толибон, Тоҷикистон роҳҳои худро барои ирсоли кӯмакҳои башардӯстона ба мардуми Афғонистон боз гузоштааст. Барод Юсуфӣ ва Молу Раҷаб Юсуфӣ мегӯянд, дар нишасти Вазорати корҳои хориҷӣ оиди ташхису аломатгузории марзи Тоҷикистону Қирғизистон низ суҳбат шудааст. тоҷикистону қирғизистон дар соли гузашта наздик ба 20 километри хати марзи байни ду кишварро муайян карданд. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, дар нишасти матбуотӣ ниҳоди зери раҳбарияш гуфт, ин дар пайи 7 мулоқоти гурӯҳҳои топографии Тоҷикистону Қирғизистон муяссар шудааст. Это описание приходится на районы Деваштич, Спитамен и Ҷабор. این منطقه های معین شده به ناحیه های دوشتیج، سپیتامن و جبار رسولوی ولایت سغد تاجیکستان و ناحیه لیلک قرقیزستان شامل می شود. در 1.5 سال اخیر جانب ها طرح معین کردن خط مرزی دولتی تاجیکستان و قرقیزستان را در طول 102 کیلومتر مشخص کردند. Госграницы протяженностью 102 километра. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, дар маҷмӯъ 626 километр хати марз миёни Тоҷикистону Қирғизистон таъину аломатгузорӣ шудааст. Работа по определению کارها جهت معین کردن خط مرزی دولتی در سطح گروه‌های کاری از دو جانب به طور منتظم ادامه دارد. گفتن ممکن است که هر ماه ملاقات گروه‌های کاری انجام می شود. عملاً فضای ملاقات‌ها بد نیست. бо гузашти 13 сола аз истиқлоли ҳарду кишвар аз 987 километр марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон бештар аз 626 километри он таъину нишонагузорӣ шудааст. бештар аз 300 километри дигар ҳанӯз беаломату баҳсбарангез аст. аз ин рӯ байни сокинони ду тараф барои манобеи табиӣ ба мисли об, чарогоҳу замин ва роҳ муноқиша сар мезанад ва ба хунрезиҳои сахт ҳам печида аст. моҳи сентябри соли гузашта дар натиҷаи низоъ дар сарҳади ду кишвар дар вилояти суғди Тоҷикистон ва Бодканти Қирғизистон бештар аз 100 нафар кушта шуданд. гузориши баъдии мо низ марбут ба корҳои хориҷии Тоҷикистон аст ва ба сафарбар шудани зодагони ин кишвар ба ҷанги Украина дахл дорад. бо гузашти тақрибан 1 сол аз ҷанги бедалели Русия бар зидди Украина, мақомоти Тоҷикистон дар бораи шумораи ҷавонони тоҷик ки дар ин ҷанг кушта шуданд ба расонаҳо маълумот намедиҳанд. ин дар ҳолест ки хабарҳо аз марги тоҷикон дар ҷанги Украина борҳо расонаӣ шудааст. дар нишастҳои хабарии идораҳои давлатӣ ки моҳи ҷорӣ идома дошт, хабарнигорон атрофи ин мавзӯъ низ суолҳо доданд. посухи мансабдоронро дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло мебинем. мақомоти Тоҷикистон дар бораи тоҷикони кушташуда дар ҷангҳои Украина ё омори маҳбусони тоҷик ки дар маҳбасҳои Русия қарор доранд, маълумоти дақиқ пешниҳод намекунанд. марҳамат касе ки муроҷиат кардани аст оид ба гузаронидани ё овардани фарзандонашон аст, хешу таборонашон аст аз Федератсияи Россия ки дар маҳбасхонаҳои ин давлат қарор доранд, ба прокуратура муроҷиат кунанд, мо баррасӣ мекунем, мебинем. оид ба он ҳолатҳое ки шумо гуфтен, мо назорат карда истодаем. агар кадом ҳолатҳое шаванд, мо онро ҳатман ба қайд мегирем ва мавриди баррасӣ қарор медиҳем. не вазири умури хориҷии Тоҷикистон дар робита ба ширкати ҷавонони тоҷик дар ҷангҳои Украина гуфт, сафорату консулгариҳои кишвар дар ин самт корбарӣ доранд, то шаҳрвандони Тоҷикистон ба муноқишаҳо пайваст нашаванд. мардуми мо озод ҳастанд, як қисм кор мекунанд дар дигар кишварҳо, мехонанд дар дигар кишварҳо. ҳамаи онҳо ҳар кас гӯем ки ақидаю нигоҳи худа дорад. бо кадом роҳҳо онҳо дар он ҷо меафтанд, моеро
намедонем, лекин мо зидди чунин ҷараёнҳо ҳастем. пурсишҳо атрофи ин мавзӯъ пас аз он садо дод ки дар чанд моҳи ахир марги шаҳрвандони тоҷикистон дар ҷанги Украина ки бархе аз онҳо дар маҳбасҳои Русия қарор доштанд, расонаӣ шуд. оё мушаххас ҳаст ки дар зиндонҳои Россия чӣ қадар шаҳрвандони Тоҷикистон ба сар мебаранд? албатта ин теъдод дар мо нест, ин теъдод дар вазорати корҳои дохилӣ мешавад. чанд нафар зиндон шудагӣ. мо расман ба ин ваё рақамҳо вай надорем. курбарӣ надорем. чунин оморе ки шаҳрвандони мо дар маҳбасхонаҳои федератсияи Россия бошад хеле дарвон нест, чунки ин салоҳияти мо нест. вазири умури дохилии Тоҷикистон ҳам дар ин бора ба пурсиши хабарнигорон посухи комил надод. мутаассифона чанде аз нафар шаҳрвандони мо дар ҷангҳо иштирок кардагӣ ҷасадҳои онҳоро оварда шудааст. мо ин хел оморам нест ки дар оянда гуфтем ки ҳамин хел омор ташкил кунем ба ҳисоб гирем сабабу омилҳошро омӯхта бароем. дар вазорати адлияи Тоҷикистон ки сарраёсати зиндонҳои кишвар зерсохтори ин ниҳод аст, суҳбат атрофи ин мавзӯъро салоҳияти худ намеҳисобанд. савола гуфтем аз рӯи ваколатваколати мо ба нест чанд нафар дар онҷо дар маҳбас ҳастанд. агар шумо дар назар доред ҳамкориҳо вобаста ба экстрадитсия овардани ваҳо ин ваколати махомоти прокуратура саволтон метавонед ба онҳо диҳед. токунун исми 10 зиндонии тоҷик ки дар ҷанги Украина кушта шуданд ба радиои озодӣ маълум шудааст. пайвандони баъзе аз кушташудагон гуфтанд онҳоро маҷбуран аз зиндонҳои Русия ба ҷанги Украина бурданд. ҳуқуқшиносон амали мақомоти Русияро дар мавриди аз роҳи маҷбурӣ бурдани шаҳрвандон ё маҳбусон ба ҷанги Украина хилофи қонунҳои байналмилалӣ медонанд. мақомоти тоҷик пас аз як моҳи оғози ҷанги бедалели Русия зидди Украина бе гирифтани номи кишвари мушаххас ширкат дар ҷанги кишварҳои хориҷиро ҷиноят дониста буданд. шумо барномаи ахбори радиои озодиро тамошо доред. аҷонсияи назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия қазияи боздоштии раиси дастгоҳи ноҳияи Рашт ва бозпурсии раиси ҳукумати ин ноҳияро тавзеҳ дод. хабари бозпурсӣ ва ҳам боздошти Раҳимҷон Набизода, раиси ноҳияи Рашт ва раҳбари дастгоҳи ӯ Хол Муҳаммад Ортиқов рӯзи 23 январи имсол расонаӣ шуда буд. шарҳи аҷонсӣ чунин қазияҳоро суолбарангез кардааст ки чаро дар онҳо мансабдорони асосӣ бегуноҳ мебароянд ва танҳо зердастонашон ҷазо мегиранд. Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин мавзӯъро идома медиҳанд. аҷонсияи назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон гуфт нисбати Хол Муҳаммад Ортиқов раҳбари дастгоҳи ноҳияи Рашт бо гумони қаллобӣ парванда боз кардааст. ӯ ба гирифтани 100 000 сомонӣ гумонбар аст. роҳбари дастгоҳи раиси ноҳияи Рашт барои соdir намудани ҷинояти қаллобӣ бо моддаи 264 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои гирифтани маблағ дар ҳаҷми 100 000 сомонӣ паррандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тавшиқ пешакӣ паррандаи ҷиноятӣ идома дорад. барои ба вазифаи мудири маориф шӯъбаи ноҳияи Рашт таъин намудани Аббозода яъне ки ҷиҳати пешбарӣ намудани номзадию маблағи мазкурро барои қаллобӣ гирифтааст. ҷаримаи маъмурӣ ин мақомдори аҷонсӣ гуфт алайҳи раиси ноҳияи Рашт парвандаи ҷиноятӣ боз нашудааст ва хабари боздошти Раҳимҷон Набизода ба он рабт мегирад ки вай дар доираи парвандаи раиси дастгоҳи ин ноҳия бозпурсӣ шудааст. ҳарчанд дар аввал гуфта мешуд Набизода ва Хол Муҳаммад Ортиқов ба тақсими ғайриқонунии замин ва гирифтани ришва гумонбар ҳастанд, дар ҷои кор ва дар ҳузури шоҳидон боздошт шуданд. дар гузашта рӯйдодҳои ҳамсон дар баъзе аз ноҳияҳои дигар рӯй доданд, аммо боздоштшудаҳо баъдан озод гашта мавзӯи парванда аз фасоду ришва ба сӯистифода аз мансаб ё қаллобӣ тағйир ёфтааст. дар чунин мавридҳо танҳо зердастон ҷазо диданд. ба фасодкорӣ гунаҳкор кардани онҳо ва ба хусус аз рӯи фасодкорӣ ҷазо дидани онҳо ба шаъну шараф ба обрӯи ҳамон нафарҳое ҳам таъсир мерасонад ки ин шахси аввалро таъин кардаанд. аҷонсии зидди фасод ҳамеша мавриди интиқоди коршиносон будааст. гуфта мешавад он асосан кормандони хурд ва сатҳи поёниро боздошт мекунад, вале мансабдорони баландпоя ё наздикони онҳо раҳо карда мешаванд. ҳамчунин аз набудани шаффофият дар кори онҳо низ шикоятҳо садо медиҳад. аз ҷумла боздошт шудани раиси ноҳияи Раштро дар рӯзи паҳн шудани хабар аҷонсӣ
расман хабар надода буд. Сарвинузи Рухулло, Нигора Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. барномаро идома медиҳем ва меравем ба ҷануби Тоҷикистон. Расо як соли пеш дар ҳамин рӯз қалби Аловиддин Абдуллоев, ҳунарманду ҳаҷвнигори шинохтаи Тоҷикистон дар 57-солагӣ аз тапидан боз монд. ӯ аз худ даҳо намоишномаи театрӣ ва филмҳои ҳунарӣ ба ёдгор гузошт. ҳамкорону дӯстон бо ёдоварӣ аз ин ширинкори маъруф мегӯянд, ҷои Аловиддин Абдуллоев ҳам дар саҳнаи театру кино ва ҳам дар дили тамошобинон холӣ аст. آخرین برنامه شوخی‌های علاوالدین، اجرای ترانه عاشقانه و چند نقش مرکزی در یک نمایش با ثبت که خاص علاوالدین عبداللهیف، هنرمند مردمی تاجیکستان بود. این صحنه آخرین هنرمند در بینای تئاتر عطا محمدجانوف شهر باختر ثبت شده است. تئاتری که علاوالدین عبداللهیف سالها رهبرش بود. آتاخان سعیدزاده یکی از شاگردان علاوالدین عبداللهیف بود. داشتم تمامی آن سفرهای هنری که می‌برآمدیم از خود چیزی می‌گرفتن از اونجا. هر یک منطقه میشد، چی در منطقه رشت بودیم، چی در منطقه بدخشان بودیم، چی در وادی ایسار بودیم. راستی هر چیزی که هر سخنی که مال همون منطقه هست، سخن‌های یعنی که دهاتی همون منطقه است، همون چیزا میگرفتند و از همون منطقه هر صحنه‌ای که میساختن حتما که همون سخن استفاده میبردن و بسیار هم شیرین میبرآمد. علاوالدین عبداللهیف حدود 30 سال پیش به گروه هجوی در شهر باختر پیوست. همون لحظه های وزنینی دشواری، یعنی بعد از جنگ برادرکش بود، ما یعنی که مقصد گذاشته بودیم که بین مردم رفتم مثال با سفرهای هنری خود، یعنی که بین مردم برآمد کرده با صحنه های هجوی خود دل مردم، روح مردم باید شاد کردیم. رسا یک سال پیش رشته عمر علاوالدین عبداللهیف کنده شد. روشن شد بود، خانه آخرتشان بود. خیلی افسوس که از بین ما زود رفتن. هنرمند و هجومنگار شناخته‌ای تاجیک در شهر باختر زادگاهش فوتید. طبیبان سبب مرگ او را سکته قلب گفتند. علاوالدین عبداللهیف چند سال رهبری تئاتر و بعداً سردار ریاست فرهنگی ولایت بود. مقامات در ختلان، قصر فرهنگ و مرکز اطلاعاتی شهر باختر را به نام علاوالدین عبداللهیف گذاشتند. در حکومت باختر گفتند قرار مجلس وکیلان شهر روز 27 دکبر قبول شد. ریاست فرهنگی ولایت در یک نشست خبری گفت که تصمیم دارند نیمپیکره علاوالدین عبداللهیف را نیز در نزد این بنا گذارند. شومی امروز از زیر ترمت در شهر خوروغ جسدی دانش دختر از نوعی اشکوشیم را پیدا کردند. به همین ترتیب شماره هلاک شده ها در شهر خوروغ به 15 نفر رسیده است. به گفته امیده یوسفی، سخنگوی کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان، فعلا جستجوی یک دانش دختری دیگر نیز ادامه دارد. او هم از نوعی اشکوشیم است که بر اثر فرآمدن ترمت در روز 15 فوریه بینشان شد. در همین حال روز جمعه 17 فوریه 11 روز بعد از آفت طبیعی، پلیس ترکیه خبر داد که باز دو مرد زنده را از زیر خرابه‌های شهر حطای بیرون کشیدند. بر اثر زمین جنبی 6 فوریه در ترکیه و سوریه بیش از 43,000 نفر به هلاکت رسید. در شبکه‌های اجتماعی نواری نجاتی این دو مرد جای داده شده است. طبق اطلاع رسیده، زمین جنبی در جنوب ترکیه حیات بیش از 38,000 نفر و در شمال سوریه باشد حیات بیش از 5,800 کس را از بین برده است. امید می‌بندیم که چنین فلاکت‌ها رخ ندهند. با سپاس به شما بینندگان عزیز که تا این لحظه برنامه ما را تماشا کردید. در این ثانیه‌ها برنامه را به پایان می‌بریم، ولی خبر و گزارش‌های نوترین چون همیشه در وبسایت ما و هم صفحه‌های رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی گذاشته می‌شوند. در دو روز آینده از آن برایتان استراحت با فراغت می‌خواهیم. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری هر یک شما باشد.